баъзе инсонҳо дар ҷараёни зиндагӣ танҳо роҳ мераванд, аммо баъзеҳои дигар роҳ мекушоянд. онҳое ки роҳкушоянд пайвандгари илм миёни наслҳои дирӯзу имрӯз мегарданд. бесадо, хомӯшона, вале бисёр мақсадноку ҳадафмандона илмро омӯхтану истифода бурдан барои қаҳрамони барномаи мо танҳо шиор набуд. эҳсос мегардад ки ӯ ба дониш на ҳамчун як мафҳуми хушку холӣ менигарист, балки ҳамчун нафасе ки инсонро ба дараҷаи дигар раҳнамоӣ мекунад арзиш медод. дуруд ба ҳаводорон ва дӯстдорони барномаҳои телевизиони илм ва табиат. барномаи имрӯзаи пайванди сабз моро ба суроғи нафаре овард ки ҳастии худро фидои илм намуда ва он омӯхтаҳои худро дар зеҳни фарзандону шогирдон тақсим кардааст. бале мо имрӯз омадем ба суроғи пайвандони шодравон Нусратулло Собиров то огоҳ гардем ки устод чӣ талошҳое дар роҳи илм доштанд ва чӣ гуна тавонистанд андӯхтаҳои зеҳни худро дар зеҳни шогирдон бирезанд ва номи худро ҳамчун илмдӯст, ҳамчун як шахси фидокор барои ҷомеа ва ҳамчун як шахсе ки барои ояндаи насли миллат талош кардааст боқӣ гузоранд. пайванди сабз ҳамин аст, тамошобинони азиз, ки яъне он ришта, он занҷира агар бо илм мустаҳкам гардида бошаду бо дониш мустаҳкам шуда бошад, ҳаргиз канда намешавад. ва ҳамин занҷира, ҳамин пайвандӣ бо илму дониш буд ки имрӯз моро ба суроғи устод овард. бо мақсади муаррифии шахсияти устод Нусратулло Собиров ҷониби остонааш қадам бардоштем. ҳар қадар наздиктар мешудем, эҳсоси ҳузн ҳамон андоза бештар мегардид. аммо қисмат ҳамин аст. якеро то анҷом ба орзу мерасонад, дигареро орзуҳо нотамом мебарад. занги дарро задан замон оилаи устод Фархундабону Самадова бо чеҳраи маҳзуну хоксорона истиқболамон гирифт. нахуст ба ҳуҷраи кории устод ворид шудем. китобу авроқе ки Нусратулло Собиров бо мақсади анҷоми рисолаи докторӣ шабу рӯз бо онҳо кор мекард, бо сукут болои миз хобида буданд. аз рафҳои китобҳояшон гӯё садое шунида мешуд ки куҷост он марди донишманду фозил ки ҳамарӯза моро варақ мегардонд ва бо муҳаббат нигоҳамон мекард. ин ҳуҷра соҳибилм будани қаҳрамони барномаро муаррифӣ карда метавонист. кунҷи компютери корӣ, паҳлӯи он мизи шоҳмотбозӣ ва дар кунҷи дигар рафҳои пур аз китоб. Нусратулло Собиров 6 декабри соли 1963 дар деҳаи Ворӯи шаҳри Панҷакент ба дунё омадааст. дар канораҳои назарабои деҳаи Ворӯ ба камоли бузургӣ расида, мактаби миёнаи рақами 26 деҳаашро бо баҳои аъло хатм намуд. баъд аз итмоми таҳсил 2 сол дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмати ватан модарро ба анҷом расонд. соли 1988 ба факултети таърихи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон шомил шуд. ин даргоҳро низ бо баҳои аъло хатм намуда, баъд аз анҷоми корҳои дипломӣ фаъолияти худро дар муассисаҳои гуногун идома медиҳад. солҳои 1993 то 2005 дар литсеи президентии шаҳри Душанбе, аз соли 2005 то соли 2025 дар чанде аз донишгоҳҳои кишвар, Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ, Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ва 2 соли охир ба ҳайси датсенти кафедраи таърих ва ҷомеашиносии Донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода кору фаъолият кардааст. соли 2012 рисолаи номзадии худро таҳти унвони омӯзиши ёдгориҳои таърих ва маданияти болооби зарафшон дар нимаи дуюми асри 19 ва нимаи якуми асри 20 бо муваффақият дифоъ намуд. олими серталош ва муҳаққиқи барҷаста, муаллифи 70 мақолаи илмӣ, 2 монография, 4 дастури методӣ ва беш аз 150 мақолаи оммавӣ мебошад. Нусратулло Собиров дар талоши анҷоми рисолаи докторӣ буданд, ки умр вафо накард. 10 августи соли 2025 риштаи умри устод канда шуд. аммо умед аст, ки шогирдон ва 4 фарзанди донишмандаш илми устодро идома хоҳанд дод. бо
با مقصد بیشتر آگاه شدن از شخصیت و تلاش‌های استاد نصرت‌الله صابروف با اهل خانواده‌اش صحبت آراستیم. سر یک میز نشستن با فرخنده بانو صمدووا که با افتخار از تلاش‌های هدفمندانه و مقصدناک شوهرش یاد می آورد تأثیر بخش بود. بیننده های عزیز، طور شما آگاه گشتید حالا ما در خانه استاد زنده‌یاد نصرت‌الله صابروف هستیم و حالا می‌خواهیم صحبت انجام دهیم با عائله استاد فرخنده بانو صمدووا و با صحبت از ایشان آگاهی پیدا خواهیم کرد که استاد چه دنیای رنگینی داشتند در عالم علم میان فرزندان و میان شاگردان و همکاران. استاد صابروف نصرت‌الله نام دیگر هم داشتند، عباس اساساً. از خورده اون کس رو عباس گفته آمدگی‌ام و بعضی کتاب‌ها هست که نصرت‌الله، بعضی کتاب‌هایی هستند که با صابروف عباس خود رو همچون معرفی کردگی هستند. ما طولی 32 سال میشود که البته با هم زندگی یک جا داشتیم. عمر وفا نکرد که دوام آینده هم ما زندگی کنیم. خیلی همین خیال شد که زندگی نگذاشت که اون کس عمری دراز بینند. شاید خداوند گلچین باشد، گل خود را گرفت. بسیار محصولات علمی زیاد داشتند. کجایی که به کار میرفت استاد همه وقت محصول علمی اون کس اون رو آبرویشان بلند میبرداشتند. حتی بعضا آماده خانه شوخی کردن میگفتند که من سیوم جفت درس دارم، همین شاگردان نمیگریزم، چنان همین درساشون با عجایب شوق‌آور بود که حتی سیوم و چهارم جفتم 100% دانشجو در درس معلم اشتراک میکردم. آماده شوخی به شوخی هم خیلی میگفتند که نمیگریزم که من روم یک کار علمی پیلمی کتابخانه رو هم گفته. یک عجایب آدم بودم. غیر از مثلا کارهای علمی اون کس شعر هم میگفتم، شعر هم ایجاد میکردم. لیکن افسوس که یک شعرهایشان جمع‌آوری کردگی نیستند. هر جا نوشته منبع نگرفتند. بعد بسیارتر شعرهای مزحکی می نویساندند. یعنی از این برمیاد که استاد در برابر آن که سیر عالم علم را برای خود منشأ کرده بودند و بسیار دوست می داشتند، در این برابر دل زنده داشتند. یعنی از هزل و شوخی استفاده میکردند و گفتید که شعرهای مسحکوی می نویسند و این هم شاید با اون مقصد بود که اون خرسندی نهاد خود را تنها در خود نپرورند بلکه به دیگران هم هدیه بدهند، در نهاد دیگران هم یک شعله‌ک از احساس شادی را تولید نمایند. البته با چنین انسان فریخته و با چنین انسان سرشار از علم و دانش حیات به سر بردن، زندگی آغاز کردن، زندگی کردن بخت بلند است و ما اینجا میخواهیم که اگرچه کمی از موضوع دور میرویم ولی بسیار میخواهیم با آن لحظه های شناس شویم که شما با استاد شناس شدید. چگونه واخوردید؟ چی سبب شد که رشته حیات شما با هم پیوست؟ سال 1993 بود. من در بخش دومی فاکولته فیلولوژی دانشگاه ملی تحصیل میکردم. شوهرم استاد باشند در کورسی 5 فاکولته تاریخ دانشگاه ملی تحصیل میکردم. آمدن مثال خانه آمدند. من یگان بار دیدگی هم نبودم. راستی گپ یک زندگی بود که پدر و مادر این کس جدا شدگی بودند و این کس با پدرشون بسیار روزگار تلخ دیدگی بودند. دایر به همین میخواستن که یک کتاب نویسن، کتابی قسمتی تلخ، خیلی روزگار تلخ گذراندگی‌اند با مادری اوگای خیلیش یک موضوع علیحده بسیار عذاب کشیدگی‌اند در زندگی. هم خیلی شد که سال 93 پدرشون آمدن یک 2 بار 3 بار. شوهر من اعلاچی بود و بعد کورسی 5 افغانستان فرستادگی بودن چون که دانش بقوت که داشت همچون دانشجوی اعلاچی به افغانستان فرستادن. بعد راضی شدن دادم. بله، از این اندیشه های شما برمیآید معلمه جان که
یعنی زمینه استاد، سرشت استاد، نهاد استاد از ریشه به علم پیوندی داشت. یعنی چون گذشته های صاحب علم داشتند، همین چیز به استاد هم اثر کرد و نام خود را همچون یک شخص صاحب علم امروز در جامعه باقی گذاشتند و خود شما هم چون با علم پیوندی داشتید و از فرزنددار شدن، از راهنمایی های استاد در زندگی برای فرزندان قصه میکردید، چگونه آنها را به علم جلب میکردند؟ زیرا از صحبت قبلتری که با شما انجام دادیم احساس شد که فرزندان شما هم همگی تشنه علم هستند، در راه علم هستند، سرسپرده علم هستند و در این جاده موفق هم هستند و البته این به مهنت به دست نمی آید. یعنی تلاش های شما با استاد بود که در این جاده موفق شدید و می خواهیم از همون لحظه های کاربری استاد با فرزندانشان می گفتید که شاید برای دیگران درس باشد در این راه. از زندگی یک جوی صاحب 4 فرزند شدیم. 4 فرزند شدیم. اولانگی پسرم دانشگاه طبی رو ختم کرده است. اعلی ختم کرده، از این پیش لیسه دانشگاه ملی رو ختم کرده است. او همچون المپیست خیمیک نام برآورده است در لیسهشون و در المپیاد جمهوری اشتراک میکرد، در دانشگاه در المپیادش و وقت جامعه اکادمی اشتراک میکرد. با دانش و تلاش خود به دانشگاه طبی داخل شد، با بهای اعلی ختم کرد، حتی در کنفرانس ها اشتراک میکرد. او رو به ازبکستان میبردن، به دیگه دولت ها میبردن با راهنمای استاداشون. این زمان پسری من در دولت عربستان در یمن همچون جراح کار فعالیت دارد. دیگر رنگی دخترم باشد در دانشگاه تکنیکی دولتی شهر مسکو در فاکولتت авиация граждани таҳсил мекунад. бояд қайд намоям ки духтари ман ягона духтаре ҳаст ки дар аспирантураи ҳамон донишгоҳ аз тоҷикистон таҳсил мекунад. ҳоло дар курси 2 аст. курси 2 аспирантура ҳамҷо мехонад. ваям бо баҳои аъло дохил шуд. ҳозир айни замон ки шавҳарам ки гузаштанд, 2 моҳ боз дар ин ҷо аст. худо хоҳад боз рахти сафар дорад. сеюм духтарам ҳам дар донишгоҳи тиббӣ таҳсил мекунад. ӯ ҳам бисёр дониши бақувват дорад. 4 забонро медонад. забони мактаби русиро хатм кард, забони англисӣ, забони олмониро озодона ҳарф мезанад. ҳатто мактабе ки ӯ мехонд, ҳамон аз намояндаҳои сафорати олмон дарс медоданд. ҳоло ӯ дар бахши аввал мехонад ва писари асано кенҷагимо фарҳбахш дар литсеи ҳотампӯевӣ таҳсил мекунад. синфи 2 аст. ва ғайр аз ин ӯ дар ментални арифметика ҳам кружок меравад, доир ба математика ва ба мактаби махсуси академияи шоҳмот ҳам меравад. аз 5 солагиаш мерафт. бисёр вай ҳам бисёр шоҳмотбози бақувват аст ва баробар ҳамсоли синни соли худаш нею бо синфҳои 7-8 неҳо дар ҳамон зина бозӣ мекунад, рақобат мекунад. ӯ ҳам порсол 6 сола буд, не 7 солагиш ба аз байни 30 нафар шоҳмат ҷои сеюма гирифт. аз байни 30 нафар шоҳмотбоз. ва вақте ки ман ҳамин ба литсеи ҳотампӯевӣ бурдам, ҳатто имтиҳон ҳам нагирифтам. ман гуфтам ман тайёр карда имтиҳон ҳам мегиред. директорш гуфтанд ки не, ин шоҳмотбоз аст, ин аллакай мантиқан вай аз 5 солагиш ки аллакай ба мантиқ ки сару кор дошта бошад, ин аллакай дар оянда математик мешавад гуфта, ҳамин бе ҳеҷ гирифтам, қабул кардам. зиндагии шодравон Нусратулло Собиров мактаби бузургест барои омӯзиш. бо вуҷуди он ки аз хурдсолӣ ятим мемонаду бори вазнини бузург кардани фарзандони падар бар дӯшаш меафтад, вале бидуни хастагӣ роҳ меравад. борҳо пешпо хӯрдаву ба замин меафтад, аммо номуси мардонагӣ, иродаи қавӣ ва умедҳои дурахшони фардо ӯро боз ба по мехезонанд. бо қувваи бозувон ва ақлу зеҳнаш тамоми мушкилотро шикаст медиҳаду ба пеш ҳаракат мекунад. устод шахсияте буданд ки мӯътабар буданд, хуб бемайлон буданд, ана бовиқор буданд, сукут мекарданд,
هر وقتی که سخن می‌راندن اول فکر می‌کردن، بعد خلاصه های دقیق خودشون میگفتن. خب با ما یک جا کار میکرد، خیلی در اساس تجربه که ما با آن استاد کار و فعالیت میکردیم، طبیعتش فقط طبیعت نیکبینانه بود، بی غرض بود، بی آزار بود. خب درس هایش را سری وقت آمده میداد، با دانشجویها روابط نزدیکی همکاری استادی و شاگردانه داشتند. به این ترتیب گفتن ممکن است که وقتی که دانشجو استاد وارد صنفخانه میشد، چنان درسش را میگذراند که بعد درس گذاشتن دانشجو می آمدند و با استاد سوال و جواب میکردند. آدمی فدای علم بودند، به خاطر که وقتی که همین می نشست در کرسی فقط زحمت کشی کرده، کنجکاوی کرده. خب پیش از وفاتش حتی موضوع رساله دکتری هم گرفته بود. انسانی که در جاده علم و خرد وقتی که کوشش و زحمت میکشد، نمیخواهد که مثلا کوشش های گذشته خودش رو برباد بدهد، چون که علم راهی است که سرنوشت ساز. چنانه که کارل یاسپرسک متفکر بزرگ غرب میگوید که انسان بزرگ معنای تاریخ است. تاریخ با ظهور چنین شخصیت های بزرگ آغاز می گردد. در همین زمینه استاد وقتی که وارد کافدره می شدن، فقط همین مقابل من همه وقت می ایستادن، در مقابل می ایستادن. کار و پیکارشان فقط سرشان به سکوت رفتگی و تحقیقات علمی میکردن. من بعضی احوالی بود پرسان میشدم که استاد با چه کار مشغولی؟ میگفتن که یک کمی تحقیقات علمی کنم. یعنی که در حقیقت روشن فکر بودن، روشن فکری واقعی بودن و سخنانشان همه وقت میشد حالتی که من هم مشتاق او میشدم. در خصوصی که بعضی کارهای میشد، کارهای علمی که بعضی سوالهای میشد، از نگاه تجربوی آن کس خوب جوابی دقیق نظرانه به من میکردن، به ما میکردن و ما هم با استاد فقط خصلت‌های واقع بینانه میدیدیم در سیمایش. صابرов Нусратулло яке аз омӯзгорони равшанфикр ва масъулиятшинос буданд. Дарсҳоро бо як маҳорат ва бо як ҳаваси махсус дарс медод ки донишҷӯё дар дарсҳош вақте ки мо мушоҳида мекардем дарсҳои устода мо дар чӣ дорем, дар донишгоҳ масалан ба дарси ҳамдигар дар рӯй дорем дафтаре, ё агар ба дарси муалlimои собиқадор ассистент ё ҷавонон медаромад, аз он сабақ мегиранд, аз рафтани дарс, аз идора кардани студентҳо, аз лаҳзаҳои пешбарии дарса ҳама аз худ мекунанд. вақте ки ҷавонон медаромаданд масалан дар дарси устод, бисёр хушнуд мешуданд ки устод яке аз олимони тоҷик аст ки дар риштаи таърих чӣ кардааст, дифои рисола намудааст, ғурури миллӣ ва ҳуввияти миллияш баланд буданд ва дар дарсҳо доим як барои донишҷӯён бо як самимияти хоса худа ба дарс мебахшид ва донишҷӯёнам дар дарсашон бисёр бо диққат гӯш менамуданд. дарсҳои таъриха, сабақҳои таъриха, аз таърихи муосири тоҷикистон дарс медод, таърихи наву навтарин ва инчунин таърихи халқи тоҷика дар умум дарс медоданд. аз донишмандии фарзандонаш низ хулоса кардан мумкин аст ки устод ба илму дониш таваҷҷӯҳи махсус доштанд.
писари калониаш Дилшод Иноятзода ба ҳайси ҷарроҳ дар давлати Яман кору фаъолият дорад. духтари калонӣ Афрошта Иноятзода ягона ҷавондухтарест ки дар донишгоҳи давлатии техникии авиатсияи граждании шаҳри Москва таҳсил менамояд. духтари дуюм Шикебо Иноятзода дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ва писари хурдӣ Фараҳбахш дар синфи дуюми литсеи интернати Ҳотам ва Певе дониш меомӯзанд. хеле аҷиб аст ки дар муҳити хонаводаи устод Нусратулло Собиров самти фаъолияти падару модарро фанҳои гуманитарӣ ташкил медиҳаду фарзандон ҳама дар фанҳои дақиқ муваффақу даст боло гаштанд. ман фани гуманитарӣ тамом кардам, шавҳарам фани гуманитарӣ тамом кард, лекин писари якумам Дилшодҷон ки ҳозир дар Яман қарор дорад, чӣ хел ки ҳанӯз синфи як меҳраш ба математика буд. Худаш ба худаш ҳамун самтро интихоб кард. Ман ягон маҷбурам накардем, ягон вайам накардем, худ ба худ ҳамун самти математикаро интихоб кард. Албатта забон адабиётам хуб медонист, таърихро беҳад нағз медонист, чунки худораҳмати устод Собиров доим дар бораи сари дастархон мешитем ё ягон ҷо мерафтем, доим аз таърих нақл карда меистодам. Таърихам бисёр дӯст медошт. намедонам ба самти математика, худи шавҳари манам математикаро хуб медонист, лекин таърих интихоб кардам. бачаҳои ман ба самти дақиқ рафтагӣ намедонам бо кадом сабаб, шояд дар генамо ягон кас буд, намедонам. яъне чун устод дар баробари он ки дар фанҳои гуманитарӣ муваффақ буданду дар самти таърих фаъолият мекарданд ва чун дар зеҳнашон ки фаъолият бо математика, яъне илми математика ҷо дошт, завқ бо ин илм вуҷуд дошт, шояд ки ҳамин чиз ба фарзандон таъсир кард ва фикр мекунам муаллимаҷон муҳимтарин чизе ки фарзандро дар ин роҳ комёб мегардонад. албатта саҳми модарон ҳам муассир аст, вале гумон мекунам ки таъкидҳои пайвастаи падар шояд метавонад ки нақши муассиртар гузорад дар бедории зеҳни фарзанд. ва устод чӣ гуна кор мекарданд бо фарзандони худ, чӣ таъкидҳо мекарданд, чӣ гуна онҳоро водор мекарданд ки илм муҳим аст, бояд илм омӯхт. зеро дар ин давру замон ба ҳамаи мову шумо маълум аст ки ба роҳи илм раҳсипор кардани насли имрӯз ниҳоят мушкил аст ва онҳо вобаста ҳастанд ба техника, ба телефон, ба планшет, ба дигар чизҳое ки вақти онҳоро ба қавле мехӯраду худашон бехабар мемонад. ҳар кас наметавонад дар ин шароит дар чунин тарбияи мисол бо муваффақияту комёбона мушарраф шавад. чӣ корбарӣ мекарданд устод? Чӣ гуна тавсияҳо медоданд ки таъсир кард ба фарзандон? устод Собиров аввалаш ин ки фақат бо машғули китоб буданд. ман ҳамин ҷиҳоне ки шумо мебинед ҳамааш қариб гӯё ки ҳами асарҳои ҳамдо хондагианд. таҳлил мекарданд, сари компютер мешитанд, баъд фарзандон доимо ҷиғ мезананд ки биёетон ба ман мисол акун ки одамои пеш ки он қадар компютер сарфаҳм намерафтанд, мегуфтанд ки биёетон ҳамин программиро ман ба ёдтон неётон. ҳам бачаҳом ҳамин чиза дида масалан ҳамин китобҳои устода ҷобаҷо карда ҳам ба меҳр шавқ пайдо карданд. баъд ман ки ҳам масалан доимо китоб мехонам, шавҳарам доимо китоб, ҳамин чиза дида онҳо ба ҳамон самт равона шуданд. бале, воқеан аз таъкид дидан, яъне намуна шудан таъсири бештар дорад ва шумо тавонистед ки бо ҳамин намуна будан имрӯз дар саводнок намудани фарзандони худ муваффақ шавед. аз фаъолияти кории устод, аз муносибаташон бо шогирдон, албатта ки шумо огаҳӣ доред ва шояд буданд шогирдоне ки ба он андозае ташнаи илм буданд ки шояд меомаданд бо устод кор мекарданд. ин гуна ҳолатҳо буданд? Буданд. Устод ҳама вақт ҳамин донишгоҳи вақте ки техникӣ кор мекарданд, онҷо асосан масалан фанҳои дақиқ аст, лекин ба фанҳои фалсафа онҳоро дар олимпиада тайёр мекарданд. Худошон шавқ доштанд, меҳр доштанд, хона меомаданд, маслиҳат мепурсиданд, ин кас қабул мекарданд. баъд шогирд доштанд аз Эрон, оппонент, роҳбари оппоненташон ҳамин кас буданд, омодагӣ буданд дар ҳаминҷа дар академияи илмҳо ҳимоя карданд. таҳти роҳбарии шавҳари ман буд.
аз Эрон буд. Бисёр вай будам донишҷӯёна бисёр як намуд ҳамин лекция мехонданд, мисол дарсҳои лексионӣ ки ҳамон донишҷӯ шавқ пайдо мекард, завқ пайдо мекард. Мисол на ҳар муаллим метавонад ки ҳамон дили шогирда ба даст оварда тавонад, бахусус дар ҳамин шароиту замони ҳозира. ин кас як метод доштанд ки бисёр донишманд ки буданд ҳамон шогирдам меҳр мебаст, нутқи равон доштанд, фикронии равшанфикр буданд, бад беҳад равшанфикр буданд. Падар медода буданд ки мегуфтанд ки мақола навис, тамоми маълумотҳоро ҷамъ кун, ман ту ёд медиҳам ки мисол чӣ хел ҷубаҷӯ кардан дар кор, чӣ хел мазмунро, матнашро васеътар навистан дар кор. Ва дар курси якум вақте ки ман дар бораи таърихи нақлиёти ҳавоӣ нависта будам, падарам тамоми ҳамон гӯям нозикиҳои мақоланависиро ба ман ёд дода буданд. Дар оянда ман мехоҳам ки ҳамин хел донишгоҳро тамом кунам. Падар унвони илмӣ гирифтан, дар Москва он кас ҳимоя кардан ва мегуфтанд ки агар мисол ту ҳам дар дигар давлат агар дониш омӯзӣ, аз худ кунӣ ҳамин маълумотҳоро, ин ҳам як гӯям ки ояндаетон бо равшантар мешавад. гӯям ки нақши падар албатта хеле калон бузанд. аз хурдсолӣ ба мон падарам фақат тавсия медоданд ки аввал орзу кун, баъд талош кун ки ба вай орзуат расӣ, вай орзуат амалӣ шавад. ва аз падарам хеле сипосгузорам ки ба дили мо ҳамин китобхониро ворид кардан, ҷо кардан, ки мо ҳамеша ба илм завқ дорем ва мехонем то ҳозира. ман сипосгузор ҳастам аз падарам ки ба мо илм омӯхтан, ба воямонро расондан, ки ҳамеша дар сари мо будан, дар ҳама чӣ дастгирӣ мекардан ва ифтихор мекунам ки чунин падар доштам. устод фақат ба илм не сари он андеша мекарданд ки имрӯз чӣ чизҳои ҷолибе ки як замон дар ҷомеаи мо машҳур буданду шӯҳрат доштанду ба инкишофи ҷисмонии мардум нафрасон буданд, имрӯз нестанд. Воқеан чандин бозиҳое ки инҷо устод ёд оварданду қайд карданд, имрӯз мутаассифона миёни наврасони мо во намехӯрад. Ба ин чиз чӣ устодро водор кард? Чӣ маҷбурашон кард ки сари ин масъалаи ниҳоят муҳим андеша кунанд ва чизе бинависанду миёни мардумбозиҳои мардумии миллии тоҷикиро тарғиб намоянд? вақте ки ҳимоя кардаги будам, аввалин маротиба худо раҳмати Раҳим Масов дар қайди ҳаёт буданд. баъд ҳамунҷа вақте ки донишҷӯё номзадои илм ки ҳамроҳ мешаванд, якҷо мешинанд бо устодон Ҳайдаршо Пирумшоев, худо раҳмати Тоҳир Фозилов, Раҳим Масов ва дигар устодоне ки дар ҷодаи илми таърихро масалан пеш бурдагианд, инкишоф додаги ҳастанд. он кас вақте ки саволҷавоб мекунанд байни ҳамин номзадо, шавҳари ман аз ҳама масалан хубтару беҳтару равонтар ҳамин кас интихоб мекунанд. баъд мегӯянд ки ягона шахсе ки фанни таърихнигорӣ беҳад як шохаи таърих аст ки беҳад масалан дар бораи кор кардани таърихнигорӣ беҳад мушкил аст. на ҳар касо ба ин кор муваффақ мешаваду на ҳар касо ба ин кор масалан пешбарӣ мекунанд. ва онҳо ба хулоса омаданд ки ҳамин Собиров Аббос гуфтанд ба ҳамин кор муваффақ аст, метавонад ҳамин корро пеш барад ва ҳамин кас таърихнигориро интихоб намуданду ва кори илмии худро сар карданд. ва аввалин кори илмии он кас ман ҳамин изучение памятников истории и культуры Верховья Равшана второй половины 19-го, первой половины 20 века буд. ҳамин таҳлил карданд ва вақте ки ҳамин ҳимоя ки карданд, бо муваффақият ҳимоя ки карданд, баъд оянда то кори докториро пешниҳод карданд. гуфтанд ки ман ба як мавзӯе даст мениҳам ки дар таърих ҳоло ягон кас кор кардагӣ нест. ва гуфтанд ки ман ҳамон азбасе ки он кас мавзӯи илмияшон сарчашмаҳои водии Зарафшон ки буд, маҳз ҳамон деҳае ки дар он ҷо таваллуд шуда ки буданд, ҳамонро интихоб кардам. гуфтанд ки ман ҳамон бозиҳое ки ҳамон маҳал то ин давра масалан то давраи илми техника масалан буд, ҳамонҳоро китобат мекунам, нашр мекунам ки
дар таърих масалан фаҳманд ки ҳамин хел бозиҳо буд. Он бозиҳое ки масалан дар он деҳа буд дар дигар деҳаҳо низ ҳаст. Вақте ки ҳамин китоб аз чоп баромад, бисёр таърихчиҳо хондафтанд ки дар деҳаи Хатлон ҳамин бозӣ ҳаст, дар деҳаи Померо ҳамин бозӣ ҳаст. Ҳамин чиз аллакай нумео ёфтан гирифт. Баъд вақте ки ба деҳаи Ворӯ ки рафтанд, Рукнобод шудаги ҳозир ҷамоати деҳоти Ворӯ рафтанд, дар ҳамон ҷо баъд бозиҳоро дар мактаб ташкил карданд, талабаҳоро. Баъд мо дар хона гуфтанд ки албатта мо ҳам масалан ман ки масалан дар шаҳри Душанбе таваллуд шуда ҳастам, лекин асосан падару модару авлодам аз Ворӯ ҳастанд. Баъд гуфтанд ки ҳамин шумоонам гуфтанд биёедтон дар ҳамин китоб ҳамин бозиҳои шумоонам ворӯек ҳастаитон гуфтанд ку бед шумоонам гуфтанд якҷоя ҳамчун бозиҳое гирему дар ҳамин китоб нашр кунем. Ман баъд шӯхӣ кардам гуфтам ки ман номи шумоона дар таърих мемонам. Омихел мегуфтанд гуфтанд баъди вафоти ман мегуфтанд номи шумоон дар таърих худохоҳад мемонад. Мы поехали в этнографическую экспедицию в Деха-Вору вместе с директором этнографического музея Тутинисо Ашурмадовой. Мы решили сделать книгу по этой проблеме. И случайно встретили его. И он рассказал, что у него есть целая, значит, такая небольшая книжка об играх Деха-Вору, вообще в верховьях Заравшана. Нам показалось, что это чрезвычайно интересно. И мы решили вот в свою книгу, которая называется «Деха-Вору», вставить его, тоже вот эти заметки как раз о народных играх жителей Деха-Вору. И эта книга, многие люди знакомились с этой книгой, и многие заинтересовались именно народными играми, потому что в настоящее время, вы как знаете, народные игры как бы не совсем активно пропагандируются, больше смотрят по телевизору бокс, футбол и так далее. А народные игры как-то становятся уже на второй план отходят. И очень заинтересовались его работой вот именно в этой книге «Деха-Вору». талош мекарданд дар ҳамон давраи зиндагиашон ки пайвандонро як дилгармӣ бахшанд ба илм, ба дониш, ба омӯзиш ва арзишмандии таърихро миёни пайвандон нигоҳ доранд. Ва қисмат ҳамин аст, умру вафогӣ намекунад ва хоҳ нохоҳ риштаи ҳаёт канда мешавад. Аммо бузургии устод дар ин аст ки онҳо ҳаргиз намемиранд, онҳо ҳамеша ҳастанд, онҳо миёни моянд. Чун ҳар гоҳе ки китобҳои устод саҳифагардонӣ мешавад, устод номашон дар забони мо меояд, тасвирашон пеши чашм намоён мешавад ва бузургиашон дар ниҳод эҳсос мегардад ки чунин як шахсияте буданд ки худро фидои илм карданд, аз худ чизе мерос гузошта тавонистанд. муҳимтар аз ҳама имрӯз ҳам шумо ва ҳам фарзандони устод, ҳам онҳое ки зери дасти устод таҳсил гирифтанду чизе омӯхтанд, воқеан шахсиятҳои бузурге ҳастанд. ва ман дар ин чанд лаҳзаи кӯтоҳе ки ҳамагӣ шояд бо 2% корҳои устод ошноӣ пайдо накардам, хеле афсӯс мехӯрам ки чаро ман барвақттар онҳоро нашинохтам, чаро ман натавонистам ки аз суҳбати худи устод баҳраманд гардам, чаро фурсат, имконият бароям даст надод, яъне ба ин чиз маро муваффақ накард. аммо ҳоло ҳам аз он эҳсоси хушҳолӣ мекунам ки имрӯз шояд он чизе ки мо дар бораи устод гуфта истодаем ва он лаҳзаҳоеро ки аз ҳаёти устод инҷо тасвир карда истодаем, шояд ба даҳҳо тамошобини мо, шояд ба даҳҳо сокинони арҷуманди кишвар як дарси ибрат мешавад, як раҳнамое мегардад ки яъне ба ҳамин восита имкони муваффақ шудан дар зиндагӣ вуҷуд дорад. бубинед ки хеле ҷолиб аст вақте ки устод бо ин қадар илму донишу фазилате ки доштанд, фарзандонро нагуфтанд ки шумо биомӯзед,
худашон китобро варақ заданд, худашон сари китоб нишастанд, худашон китоб мутолиа карданд ва ба ин восита фарзандони худро, ҷигарбандони худро гирди илм ҷамъ оварданд ва онҳо тавонистанд ки комёб шаванд дар ин роҳ. ва шумо ҳам аз ин қатраҳои ашке ки ҳоло аз дидагонатон ҷорӣ мешавад, агарчи аз дард аст, вале паси ин дидагон як зиндагии воқеан пуршараре ниҳон аст. ва хуш ба ҳоли шумо ки қисмататон буд чунин шахсияти воқеан бузургдилу бузургзеҳну шахсияте ки воқеан забон дар тасвирашон оҷизӣ мекашад. ба тавре мо огоҳ гаштем, устод дар анҷоми дифои рисолаи доктории худ буданд. дар ин роҳ чӣ талошҳо доштанд, чанд фисади кори худро анҷом дода буданд ва чӣ қадаре аз он боқӣ мондааст, чӣ корҳоро анҷом медоданд дар ин роҳ? баъди ҳимояи номзади илм шудан, ҳамин хел он кас як мавзӯи мубрамро пешниҳод карданд ки устод Ҳайдаршоҳ Пирмушоев, ки ҳатто ними ҳамонро устод бурида, ними ҳамин китобро бурида гуфтанд ки инаша докторӣ ҳимоя мекунем гуфта буданд. ҳамин хел як мавзӯи калон буд ки қисми онро гирифтанд ба номзади датсенти вай кардану, қисми дигарашро гуфтанд докторӣ ҳимоя мекунем. баъд ки ба рӯзои ҳамин пеш аз як сол қабл аз ҳамин маргашон пеш устод рафтанд, он кас гуфтанд ки бисёр кори хуб аст, лекин мо ба шумо дигар мавзӯъро медиҳем. баъд ба шавҳарам дигар мавзӯъро доданд. баъд гуфтанд ки он коре ки кардам вай чӣ мешавад набошад. баъд устод гуфтанд ки вайша алоҳида китобат куну, инаша асер на рисолаи докториро ҳимоя кунед гуфта ҳамин хел маслиҳат доданд. ҳамон макон қисми ҳамон коркард нокарда дар ноутбук ҳамин хел монд. Баъд ҳамон китобое ки ман ҷоз шумо мебинед, ҳама вақт мегуфтанд ки ҳатто ман дар газета мақолаошон буд аз ҳамон давраи донишҷӯӣ, ҳатто давраи донишҷӯӣ ман мақолаошон ҳаст. ман терроризм падидаи номатлуб мақолаи ҳамин кас буд, ман Собиров дидед. ҳамин аввалин маротиба дар донишгоҳи техник вақти кор мекардам, гуфтанд ки дар бораи терроризм ягон мақола нестанд дар кор. баъд ҳамин кас ҳамин омадану ҳамин чунон тез менавистанд ки азбаски ҳамин дониши бахувват ки доштанд, ҳамин як мақолаи дар ҳамин 1 соат 2 соат тамом мекарданд. ман ҳайрон мешудам. мегуфтанд ки одамо ҳафтаҳош қад нависонда наметавонанд. ин каса мешиштанд баъди соати 12 то соати 3-4 саҳар кор мекарданд. ҳамин як дам ба аллакай мавзӯи нависонда тамом мекарданд. қудрати илм аҷиб аст. он метавонад номи инсонро дар равзанаи таърих ҳифз кунад. илм ҳамон нерӯест ки на иморат мехоҳад, на сару садо. танҳо як ақли бедор кофист то онро ба роҳ андозад. чунин шахсиятҳо мисли Нусратулло Собиров далели онанд ки агар инсон умрашро ба дониш бахшад, дар асл ба номи худ абадият бахшида. чанд китобе ҳам доранд ки ҳамчун дастовез барои насли миллат ва таъсир гузоштан дар бедории фарҳанг мерос монданд. Мой младший коллега Нусратулло Собиров был чрезвычайно оригинальным человеком, очень знающим и любящим свою вот такую родину, которая называется Верховье Заравшана. Сам он из Деха-Вору, и он нам очень много рассказывал об этом. Как я с ним познакомилась? Дело в том, что он защищал диссертацию по изучению археологических исследований в верховьях Заравшана. И он пришел ко мне, его руководителем был член-корреспондент Академии наук Хайдаршоҳ Пирмушоевич Пирмушоев. И он попросил меня, чтобы я стала его научным консультантом. Но я согласилась, потому что я видела, что этот человек очень подготовленный, образованный и, в общем, полон планов различных. аз таърих касе ки бохабар бошад
و فرهنگ خود حرمت میکند و غرور ملیش بلند است و هویتش بیوسته بلند است. از همون حادثه های تاریخی که در حادثه های برد و باخت تاریخی خوب میداند که مثلا بر سر ملت تاجیک چی مصیبت ها و چه خشونتی ها آمده بودند. از دوره ضبط یونان و عرب سر کرده تا مثلا این هجوم قبیله های ترک و مغول و همه چی که میداند تاریخچی. برای این تاریخچی بسیار غرور ملیش بلند است. وقتی که تاریخ درس میتید و به احساسات درس داده نمیتواند، یعنی به احساسات خاص داده میشود و هرکو دانشجو این حس میکند که استاد خیلی با یک مهارت بلند و باید به همین درس خود میبخشد و همو سبق تاریخی را به دانشجویان میرساند. یکی از سببها بیوسته همین بلند بودن غرور ملی و هویت ملیش بودن. агар Нусратулло Собиров бар ин шахсиятҳо ба марҳилаи докториву академикӣ нарасида бошанд ҳам, солҳои дароз ба насли ҷавони миллат дарс гуфтану дарс доданашон кофист ки мо онҳоро ба некӣ ёд кунем. бо боварӣ метавон гуфт ки шахсони содиқ ба илм ва онҳое ки дар пешрафти ҷомеаи худ нақше гузоштанд бо вуҷуди тангбиниҳои дигарон ба некӣ ёд мешаванд. علم به بحث نیست. اگر در علم بحث به وجود نبیاید انسان خردمند شدن نمیتواند. از همین نقطه نظر انا وقت میشد، هر وقت میشد میشیشتیم با همدیگر در مثلا کافدره خودمون استاد با استاد سوال و جواب علمی هم میشد. اون کس هم جواب میدادن. با بعضی حالت میشد که میگفت همین مسئله از نقطه نظر شما چگونه است. خب در مسئله کارهایی که میشد ما حتما مصلحت میپرسیدیم از استاد. زیر نظر اون کس انا کارهایمون آب و تاب میافت. به این نمیشد. چون که شخصی تجربه دار بودن. در ذهنمون همه وقت تا حال در همون کافدره وقتی که ما با همدیگر میشینیم استادها بعدهای درس یا اینکه در هر موردی که باشد یک بار به نیکی یاد میکنیم سخنوشه. به این نمیشود چون که انسان به عذر بود که تا اگر سخن نمیکردی بیهودگوی نبود. سیاست معارف پرورانه پیشوای ملت رو همه جهته با تمام میل و رغبت خودشان دستگیری میکردن، پشتیبانی میکردن، یعنی که فدای علم بودن. خب دیگر مسئله که استادان هر وقتی که ما میشینیم فکر میکنیم که یک کس در گرد و اطرافمون نمیرسد. بعد تفکر کرده با باز فکرها وای میشود، جمعگیر میشود. فکر میکنیم که استاد بودن در ذهنها پایدار ماندن تا حال نقششان در دل هر یک استادان کافدره. نصرتالله صابرов دهها کارهای ناتمام داشتند که یکی از آنها اگر انجام رساله دکتری باشد دیگر نشر کتابش با نام قسمت تلخ است. شادروان برای به انجام رسانیدن این کتاب دوام 3 سال زحمت کشیدند و همگی چند صحیفه که باقی ماند و عمر به اتمام رسید. مرگ همین گونه شخصیت فوجیه است برای نه اینکه برای دوستان و برای اویله و برای همکارانشون، برای ملت است که یک آدم علمناک که از دست می رود برای تیار کردن و چنین چند زینه ها میگذارند آدم و هر کس با چنین مثلا با شخصیت نشده آدم بسیار است، انسان هم بسیار است، شخص هم بسیار است. که شخصیت شدن در جامعه این روند بسیار مرکب و تلاش های زیاد و حتی وقت زیاد صرف میکند. یعنی برای ملت این بیوسته این فوجیه است که یک آدم صاحب معرفت، معارف پرور، روشن فکر، آگاه از فرهنگ و وطن خویش با غرورت ملی و با علم خاصه از بین می رود، این یک فوجیه است.
امیدواریم تماشابینان عزیز که با نمونه‌جویی از این خیرات و از این لیاقت و مهارت آینده خیش را بنا کرده می توانیم. هدف ما هم از تهیه برنامه پیوند سبز همین است. یعنی همین گونه شخصیت ها هستند که علم را از دیروز به امروز و از امروز به فردا می پیوندند و امیدواریم این رشته ها باز هم مستحکمتر و استوارتر باقی می مانند. تا درودهای دیگر در برنامه های بعدی تلویزیونی علم و طبیعت.